Розенис, салом алейкум. 28 сентябрь соли 2024 мебошад ба шумо нашъонамои ниҳоли кивиро нишон медиҳам. Ин киви дусола мебошад. Мана ҳамин дарахти киви мебошад. боландиаш аллакай 4 метр рафтааст. Онҷо панҷа задагӣ. худо хоҳад баҳор панҷаҳошро бурида як дута мемонам ё якта мемонам. буромада баъд болои чойло панҷа занад. Мана ин дарахти киви худо хоҳад дар 4 солагиаш мебандад. боз якчанди дига киви ҳаст. инҷам дарахти киви ҳаст. як сола ҳамин баҳор шинондем. ана ин дарахти киви ҳаст. боз инаш дарахти киви ҳаст. як сола. бисёр одамо хушк кардан кивиашона ба сабаби якта сабаб. киви намро дӯст медорад. доим заминашро мехоҳад анамхе нами сиёҳ бошад. 70-80 дараҷа фоизнокиаш нам бояд бошад. ман ҳаминам киви аст. аз ҳамонҷо панҷа задагӣ аст. хай хулоси гап мана ин кивиҳо анинам киви ҳаст. худо хоҳад ин кивиҳо баъд аз 2 сол мебанданд. неми баланд шуда рафтааст. ҳамин сол чанд маротиба қариб хушк шуд, барое ки омадам ки бихаш нам нест. хушк қоқ сафед об рехтам ҷонаш даромад. ана ҳамдиёрони азиз, киви ки мехоҳад мо имсол киви мебиёрем. бисёр ҳаракат мекунем бисёртар биёрем ки ба ҳама расад ва худо хоҳад дархостҳои шуморо имсол қабул мекунем. ин буд дарахти киви. намедонам ҳамин гулаш бошад ми чизаш бошад имсол гул мекарда бошад ми. дарахти киви дар кӯча мерӯяд бе парник бе гармхона, яъне дар кӯча. аз хунукӣ наметарсад. ба хунукӣ тобовар аст то 35 градус. аз гармӣ метарсад ки агар бехаш нам бошад наметарсад. ҳам вақте аз гармӣ метарсад ки бехаша шумо нам набошаду об натиҳед. дар лаби ҷӯйборҳо нағз мешавад. ҳам ҷойҳое ки сероб аст сернам аст бениҳоят нағз мешавад. ана ҳамдиёрони азиз, ин буд як наворе аз дарахти киви. дар паноҳи худо бошед.